салом ба ҳаводорони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври панҷуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум манзуратон мегардонем. рақобатҳои даври панҷум тамоман чизҳои навро ба миён овард. дар ин давр гапи сарои камари панҷу саразми панҷакент аст. аҷоиба даври панҷум, сарои камари панҷ ва саразми панҷакент. ҳар дуи дастаҳо ду даври охир барои мавқеи аввалу дуюм мубориза мебурданд ва ҳар ду билохира ба мақсад расиданд. саройкамар ду-се соли охир аз дастаҳои пурқуввати чемпионат ба ҳисоб мераваду саразм имсол бо азми қавӣ ба майдони рақобатҳои мавсими имсола ворид гардидааст. аҷаб ҳангомае мешавад ки сараз бо анқариб 90% бозингарони маҳаллиаш барои роҳхат мубориза барад. ду дастаи аз лигаи олӣ омада ҳулбуг ва панҷшари ҷалолиддини балхӣ барои мавқеъҳои сеюму чорум мубориза бурданд ва дар 5 давр панҷшар дар ҷои сеюму ҳулбуг дар зинаи чорум қарор гирифтааст. аз дастаҳои навкор шоҳмансури шаҳри душанбе, рахши ноҳияи восе ва ҷиликули ноҳияи дӯстӣ рақобатҳои худро баргузор карданд ва танҳо ба шоҳмансур муяссар гардид ки 3 имтиёз дар кулвори худ дошта бошад. дигарҳо ё бохтанд ё мусовӣ карданд. ҳоло тимҳои навкор дар миёнаҳои ҷадваланд ва ин ҳеҷ ҷои танқид надорад. дар аввали мавсим иштибоҳҳои худро мефаҳманд, таҷриба мегиранд ва дар марҳилаи дуюми рақобатҳо бо нерӯи нав ба майдон мебароянд. рақобати дастаҳои моҳири ёвон ва душанбеи душанбе бо сабаби иштироки аксарияти бозингарони дастаи душанбе дар мусобиқаи ҷоми осиё миёни 17-солаҳо ба таъхир афтодааст. хулас рақобатҳои даври панҷум дар ин нашр мавриди таҳлил қарор мегирад. моро ҳамроҳӣ кунед. аз рақобати дастаҳои саразми шаҳри панҷакент ва сарҳадчии ҳамадонӣ сар мекунем. ин бозӣ ба он хотир ҷаззобияти баланд дошт ки сарҳадчӣ ин мавсим рақобатҳояшро хеле хуб оғоз карда буд ва ҳатто имкон пайдо кард ба садри ҷадвал барояд. сараз низ бо тағйиротҳои кул нисбати мавсими қаблӣ азми чемпионшавӣ дорад ва шароит барои ин мақсад ба пуррагӣ ҳаст. аз ин рӯ натиҷаҳо нисбати 2 соли қабл дар оғози мавсими имсола хеле хуб аст. бозии дастаҳо бо иштироки зиёди мухлисон сипарӣ шуд ва аз аввал ҳар дуи тимҳо ба дарвозаи якдигар наздик шуда фурсатҳои хатарнокро ба миён меоварданд. ин бозии пур аз эҳсос бо чӣ натиҷа хотима ёфт ҳамкоронамон нақл мекунанд. бозии дастаҳои саразми панҷакент ва сарҳадчии ҳамадонӣ аз бозиҳои марказии давр ҳам ба ҳисоб мерафт. ин рақобат метавонист мавқеи саразро дар ҷадвал боз ҳам мустаҳкам намояд. сарҳадчии навбат ба шаҳри панҷакент рафт ва дар назди мухлисони дастаи мизбон бозии арзанда нишон дод. фурсатҳои зиёди голзанӣ барои ҳар дуи дастаҳо ба вуҷуд меомад. аввалин шуда голи якуми дидорро футболбози дастаи сарҳадчӣ меҳроб миров ба ҳадаф расонид. дигар дар қисми аввал мухлисон на шоҳиди голи дуюми сарҳадчӣ шуданд ва на аз ҷониби мизбонон ба як голи меҳмонон ҷавоб гардонида шуд. дар қисми дуюми рақобат бозингарони саразм бо нишон додани бозии ҳуҷумкорона 2 маротиба ба дарвозаи сарҳадчӣ наздик шуда паҳлавон баҳризода пайҳам ба задани 2 гол даст ёфт ки бо ин тими сараз ғолибияти чоруми худро дар мавсими имсола истиқбол кард. новобаста аз оне ки рӯзи бозӣ дар панҷакент ҳавои боронӣ буд, вале мухлисони зиёде барои дастгирии дастаи саразм омода буданд. ҳоло саразми панҷакент бо ин натиҷа дар зинаи дуюми ҷадвали мусобиқаи лигаи якуми тоҷикистон қарор гирифт ва дар 5 даври мусобиқа 4 маротиба ғолибияту фақат дар як бозӣ дучори шикаст гардидааст. рақобати дастаҳои панҷшар ва ҳулбуг аз рақобатҳои асосии даври мазкур буд. ҳар дуи тимҳо аз дастаҳои пурқуввати чемпионат ба ҳисоб мераванд ва таҷрибаи баланди мубориза дар фазои футболи тоҷикро доранд. ҳар дуи мавсими гузашта аз лигаи олӣ омаданд ва барои мухлисон аҷиб буд ки бархурди онҳо ба чӣ анҷом меёбад. лашкари мухлисони ҳар дуро тавсиф намекунем, чун ба хурду калон маълум аст ки онҳо чӣ қадар мухлисони зиёде доранд. бозии даринтизор ғайри интизор дифоъкорона гузашт ва фурсатҳои ҷолиби диққат ҳам кам дошт. ин гуна рақобатро дар забони футболӣ рақобати прагматикӣ мегӯянд ки аз ҷониби ҳар ду ба роҳ монда шуд. аммо дошт фурсатҳое ки воқеан таҳлил мехоҳад ва дошт лаҳзаҳое ки мухлисонро аз ҷой мехезонид.
дар майдони марказии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дастаҳои паншер ва ҳулбук ба ҳам омаданд. вохӯрии имрӯза дар ҳузури мухлисони зиёд баргузор гардида бозӣ бо шавқу ҳаяҷони хоса ҷараён гирифт. қобили зикр аст ки ҳар ду даста аз имконияту тарзи бозии якдигар хуб огоҳ буданд. бояд гуфт ки бозии имрӯза хеле ҷолиб сурат гирифт. дар қисми аввали бозӣ футболбозони дастаи паншер чандин лаҳзаҳои хатарноки головарро ба вуҷуд оварданд, аммо муяссар нашуд ки тӯбро ба дарвозаи рақиб ворид намоянд. дар дақиқаҳои охири қисми аввали бозӣ бештар футболбозони дастаи ҳулбук дар назди дарвозаи дастаи паншер ҳолатҳои головар эҷод мекарданд, вале онҳо низ аз имкониятҳои худ истифода бурда натавонистанд. ҳамин тавр қисми аввал бе гол анҷом ёфт. қисми дуюми бозӣ оғоз гардида дар ин нима бештар тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи паншер қарор дошт. онҳо ҳамлаҳои пайдарпай анҷом медоданд, аммо нимҳимоятгарон ва дарвозабони дастаи ҳулбук хеле хуб ҳимоя карданд, нагузоштанд ки тӯб ба дарвоза ворид гардад. бояд гуфт ки дар ҷараёни бозӣ байни ҳарду даста қоидавайронкуниҳои зиёд ба қайд гирифта мешуданд, ки ин омил метавонад аз камбуди таҷрибаи баъзе футболбозон дарак диҳад. ҳамзамон дар баъзе лаҳзаҳо сармураббиён низ ба эҳсосот дода шуда, ин ҳолат то андозае ба ҷараёни муназзами бозӣ таъсир мерасонд. ҳамин тариқ вохӯрии даври панҷуми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум, футболбозони дастаи паншери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ва футболбозони дастаи ҳулбуки ноҳияи восе бидуни гол бо ҳисоби 0-0 анҷом ёфт. таням албатта ду дастаи имрӯз вохӯрӣ дошт ки соли гузашта дар лигаи олӣ баромад карда буданд ва албатта якдигар мо бозии якдигар бахабар будем. ва чӣ хеле ки дидем дар ду қисми бозӣ ҳолатҳои голзанӣ умуман ками дар кам буд. барое ки дар хатти ҳуҷум умуман чи ҳарифони мо чи бозигароне ки дар хатти ҳуҷум бозӣ мекарданд хеле заиф бозӣ карданд. албатта як футболе буд ки ба фикри ман ин дуранг на ба дастаи паншер ё фоида меорад на ба мо, барое ки умуман гарчанде бозӣ дар сафар буд дар майдони паншер, лекин мо фақат барои ғалаба омад. худ шоҳиди он будем ки мо таи чанд сол буд бозиҳоамона дар дигар майдонҳо мегузарондем ва хушбахтона бо дастгирии раиси ноҳия ва роҳбарияти федератсияи футболи ҷумҳурии тоҷикистон мо иҷозат гирифтем ки бо бартараф кардани камбудиҳо албатта дар майдони худ бозиро қабул кунем ва худ шоҳиди ҳол ҳастем ки чӣ қадар мухлисон ташнаи футбол шуда буданд ва дар варзишгоҳ ҳама иштирок ва фикр мекунам ки ояндаам аз ин ҳам мухлисо зиёдтар мешаванд. оиди бозӣ бисёр хуб буд. бозӣ дастаҳо сазовори якдигар буданд ва пеш аз саршавии бозиам ман фикр мекунам мураббиҳо ба ин чиз омода буданд. бигзор ҳама бозиҳо чунин шавқовара гузаранд. албатта дар мусовӣ дар ҷадвал таъсири худро мерасонад, аммо оянда мо кӯшиш мекунем ки натиҷаи хуб ба даст орем ва дар ҷадвалам ҷои худро хубтар кунем. дар мавриди рақобати дастаҳои ҷиликул ва сарои камар низ гапҳо хеле зиёд аст. дар нисбати ин бозӣ ҳарчанд пешгӯиҳо дигар хел буд, вале дар асл бозӣ тамоман ба назарҳои пеш аз бозӣ дуруст наомад. бо ин сурате ки бозингарони сарои камар дар ин мавсим гирифта буданд, гуфтем ягон 6-7 гол ба дарвозаи ҷиликули навкор мезанад. аммо бозии бачаҳои ҷиликулро дида ба ҳайрат афтодем. дар аввал ҳама чиз дар дасти бозингарони сарои камар буд. фурсатҳои голзанӣ зиёд ташкил медоданд ва имкониятҳои худро мехостанд истифода баранд, вале гол ба ҳадаф намерасид. билохира дар чунин фурсатҳои ҷолиби диққати мухлисон бозингарони сарои камар имконияти хуби голзанӣ пайдо карданд ва голи аввали дидорро ба ҳадаф расониданд. ҳамин тавр бозӣ ранги дигар гирифт ва бозингарони ҷиликул ҳам барои рафт кардани мушкилиҳо дар дохили майдон кӯшиш карданд ва бозии арзандаи худро дар муқобили дастаи пурқуввати чемпионат нишон доданд. кор то ҷое расид ки сарои камар аз таҷриба истифода бурд ва билохира бо ҳисоби 2-1 ғолибияти навбатии худро истиқбол гирифту садри ҷадвали мусобиқаро соҳиб шуд. инак аз доғи футболи тоҷик ҳарф мезанем.
мутаассифона баъзе дастаҳо дар чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум аз ҳисоби мушкилиҳои молиявӣ имкони бозӣ карданро надоранд. ба ҳамин масъалаи бисёр ҷиддӣ дастаи нораки шаҳри норак дучор гардидааст. дар даври панҷум бинобар сабаби надоштани маблағ дастаи норак аз рафти рақобат бо тими мастчоҳи мастчоҳ даст кашид. ба иттилои дастаи норак ҳоло бо мушкилоти иқтисодӣ дучор гардидааст ва футболбозони ин тим аз ҳисоби гирифтани маош, сафарбаршавӣ ба бозиҳои сафарӣ, сарфу харҷи даста дар бозиҳои хонагӣ танқисӣ мекашанд ва ин буд ки мо дар бозии охир рақобати ин тимро бо мастчоҳ надидем. хуб мешуд раҳбарияти тим ва шахсони масъул барои аз ин мушкилӣ раҳо намудани дастаи норак расидагӣ мекарданд ва ҷавонони ин тим рақобатҳои худро идома медоданд. шояд ки бозингарони ин даста дар оянда номбардори футболи тоҷик бошанд. акнун як маротибаи дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи рақобатҳои даври панҷуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум. дастаи ҷиликулро гуфтем ки бо ҳисоби 2-1 аз саройкамар шикаст хӯрд ва сараз бошад 2-1 бар сарҳадчӣ ғолиб баромад. шоҳмансур бошад дар майдони худ дастаи исфароро қабул кард ва бо ҳисоби 3-2 ғолибияти навбатии худро ба қайд гирифт. сомо бошад дар муқобили дастаи рахш ҳарчанд фурсатҳои хеле зиёд аз ҷониби ҳар дуи дастаҳо зиёд буд, вале ҳар дуи дастаҳо натавонистанд ки ба дарвозаи якдигар ҳатто як гол бизананд. хулас бозии мазкур мусовӣ 0-0 анҷом ёфт. бозии дастаи моҳир ва душанберо гуфтам ки бо сабаби иштироки бозингарони дастаи душанбе дар ҷоми осиё ин рақобатҳо ба таъхир афтодааст. дастаи норак бошад бо сабаби мушкилоти иқтисодӣ рақобати навбатии худро дар муқобили мастчоҳ баргузор накард. дастаи панҷшер бошад дар муқобили ҳулбук 0-0 мусовӣ карданд ва рангону шодмон бошанд бозии серголтарини даври мазкурро ба миён оварданд. дастаи шодмон тавонист ки дар меҳмонӣ ба дарвозаи дастаи рангон 5 гол бизанад ва бозингарони рангон бо 2 гол ба 5 голи шодмон ҷавоб гардониданд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали мусобиқа. саройкамар феълан бо 13 имтиёз дар мавқеи аввал ҷойгир аст ва сараз бошад 12 хол дорад ва мавқеи дуюмро моли худ кардааст. дар зинаи сеюм бошад панҷшер бо 10 имтиёз ва дар зинаи чорум ҳулбук бо 9 имтиёз меистад. дар таҳхонаи ҷадвал бошад дастаҳои норак ва исфара дар 5 давр ҳатто 1 имтиёзам ба даст наоварданд ва дар мавқеъҳои охирин қарор гирифтанд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобатҳое ки дар даври оянда, яъне ки даври шашуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба миён хоҳад омад. дастаи сарҳадчӣ дар майдони худ рӯзи 7 май дастаи норакро қабул мекунад ва ин рақобат соати 17 баргузор мешавад. умуман рақобатҳои бозиҳои лигаи якум дар чанд даври оянда ҳамаашон дар соати 17 бегоҳ сурат мегиранд. ҳамин тавр рӯзи 7 май дастаи ҳулбук ҳам дастаи рангонро қабул мекунад ва дар ҳамин рӯз бошад дастаи душанбе қарор аст бо дастаи панҷшер мубориза барад. рӯзи 8 май бошад дар хонаи худ дастаи мастчоҳ дастаи моҳири ёвонро интизор аст ва дар ҳамин рӯз боз ҳам дастаи исфара дастаи шодмонро қабул мекунад ва дастаи рахши восе интизори дастаи саразми панҷакент аст. дар рӯзи 9 май ду бозӣ дорем. ин ҳам бозӣ миёни дастаҳои саройкамар ва сомон аст ва ҳамчунин бозии дуюм миёни шоҳмансур ва ҷиликул сурат мегиранд. ин нашри навбатии барномаи фат буд ки онро ман фирдавси хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то давраҳои оянда пирӯзу поянда бошед.